салом дӯстон, шумо дар канали ман қарор доред ва мо имрӯз тасмим гирифтем ба варзишгоҳи шаҳри Душанбе равем, ки ҳоло нав сохта шуда истодааст ва аз он ҷо барои шумо навор кунем, сабт кунем ва ба шумо нишон диҳем. Ташаккури зиёд, ки бо мо ҳастед ва тамошо кунед. бояд гуфт ки барои ба варзишгоҳ рафтан аз кадом қисмати шаҳри Душанбе ки бошад ё набошад ба мо ба варзишгоҳ рафтан хеле қулай аст ва аз тамоми кунҷу канори шаҳри Душанбе ба ин варзишгоҳ рафтан мушкилие надорад ва ман ҳоло бошад аз тарафи Садбарг ба тарафи варзишгоҳ рафта истодаам. бояд гуфт ки варзишгоҳ дар назди донишгоҳи миллии Тоҷикистон қисмати ҷазиравии он ва боғи ҳайвонот ҷойгир шудааст, яъне дар унбани ду дарё ва он дар масоҳати 9 гектар бунёд хоҳад шуд. дар оғози сохтмони ин варзишгоҳ муҳтарам президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ иштирок доштанд. ин намуди зоҳирии стадион аст. бибинед ки чӣ қадар рангоранг ва зебо аст. инҷо президенти кишвар оғоз кард сохтмони ин варзишгоҳро ва Рустам Эмомалӣ низ инчунин. як сол пас дар ҳамин ҷо пур аз мухлис мешавад. ва бояд гуфт ки ин варзишгоҳ чорумин варзишгоҳи бузургтарин дар Осиёи Марказӣ хоҳад шуд баъди варзишгоҳи олимпии шаҳри Ашхобод, ки 45 000 нафар мухлисро дар худ ҷой мегирад. инчунин варзишгоҳи Пахтакор, ки дар шаҳри Тошканд ҷойгир аст ва 35 000 нафар мухлис мебарад. инчунин варзишгоҳи Бунёдкор, ки дар он ҷо бозиҳои худро тими миллии Ӯзбекистон баргузор мекунад ва 34 000 мухлисро дар бар мегирад. варзишгоҳи мо бошад 30 000 ҷои нишаст дорад ва чорумин варзишгоҳ дар Осиёи Марказӣ хоҳад шуд. бояд гуфт ки контроли ҳамин варзишгоҳ, контроли сохтмони ҳамин варзишгоҳ бардӯши худи Рустам Эмомалӣ аст. яъне Рустам Эмомалӣ гоҳ-гоҳ ба ин ҷо омада аз рафти сохтмон хабардор мешавад, мебинад ки чӣ гуна рафта истодааст рафти сохтмон ва ин ҳам хушҳолкунанда аст, чунки шаҳрдори шаҳри Душанбе аз варзишро хеле дӯст медорад ва омада гоҳ-гоҳ аз ин ҷо хабардор мешавад ки чӣ гуна аст рафти сохтмон ва дар кадом ҳолат аст рафти сохтмон, оё сифати сохтмон хуб аст ё на. ҳама инро худи шаҳрдорӣ контрол мекунад, проверка мекунад ва хеле хурсандам ки худи ӯ шахсан худи ӯ омада ин ҷойҳоро нигоҳубин мекунад. ва ташаккур ба президенти кишвар, ташаккур ба раиси шаҳри Душанбе, ки чунин варзишгоҳҳоро сохта истоданд ва дастгирии варзиш ҳастанд ва буданд ва иншоалло ки мемонанд. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар қабати дуюм аллакай идома дода истодаанд ва пас аз анҷом додани ин корҳо бояд дар қисмати поёнӣ корҳоро ба итмом расонанд ва баъд аз он ба ороиши варзишгоҳ шурӯъ хоҳанд кард. бибинед ки варзишгоҳ чӣ қадар бузург аст, чӣ қадар калон аст. хурсанд мешавам аз он ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ чунин варзишгоҳҳо сохта шуда истодаанд ва ин варзишгоҳ 30 000 ҷои нишаст дар худ дорост ва аз ду қабат иборат аст, яъне қабати поёнии якум
ва қабати дуюмги дуюм этаж. Дар ин варзишгоҳ инчунин утоқҳои корӣ, утоқҳои обутоби бадан, утоқҳои вип, утоқҳои инчунин кафе, яъне ҷое ки метавонанд дар он ҷо мардум каме ҳам пас аз қисми якум ё пеш аз бозӣ ё баъди бозӣ нишаста каме ҳам мисол кофе нӯшанд ва ё ин ки ягон чизи дигар. Ва ин аввалин варзишгоҳе мебошад ки бо яъне қадамҳои замона ҷаҳонӣ, яъне варзишгоҳи ҷаҳонӣ мебошад дар кишвари мо. Аввалин варзишгоҳе ки саврименӣ гӯем, хато намекунем, дар Тоҷикистон сохта шудааст, ҳамин варзишгоҳ мебошад. Ва 9 сентябри соли 2021 ин варзишгоҳ бояд сохта ва истифода дода шавад. Бубинед ки аллакай қариб ки корҳои оҳану бетонӣ, яъне варзишгоҳ ба анҷом расида истодааст. Дар он ҷо аллакай қабати дуюмро анҷом доданд сохтмонашро. Инчунин дар он ҷо низ ба анҷом расонидан. Варзишгоҳ хело варзишгоҳи хуб аст. Бубинед ки бегавай дарошка нест, яъне мухлисон аз футбол дур нестанд, метавонанд тақрибан 2-3 метр аст ба варзишгоҳ ба алаф аз мухлисон, яъне мухлисон метавонанд чизе ки мегӯям варзишгорон, футболкорон, футболбозон аз он бохабар мешаванд. Варзишгоҳ бар стили англисӣ сохта шудааст, яъне без беговая дарошка. боварӣ дорем ки бо анҷоми ин сохтмони ин стадион мамлакати мо, шаҳри мо метавонад мусобиқаҳои бузургро дар худ гузаронад, яъне ба монанди чемпионати Осиё, Лигаи Қаҳрамонҳо, ҷоми Африка. Ва ин бояд гуфт сатҳи футболи моро, сатҳи варзиши моро бисёртар низ мекунад, яъне баландтар низ мекунад. Дар ин хел варзишгоҳ бозӣ кардан ин як орзуи бисёр футболбозон аст. Бубинед ки барои баромадани мухлисон монеа дучор нахоҳад шуд, чунки хело бисёр аст баромади мухлисон, чунон ки дар ин ҷо дида истодае. Дар он ҷо мухлисон баъд аз бозӣ метавонанд бе ягон монеа тез аз варзишгоҳ бароянд. Ин мушкилӣ дар Фрунзе буд, ин мушкилӣ дар варзишгоҳи кӯҳнаи мо буд ки баъд аз бозӣ ту тақрибан ним соат аз варзишгоҳ мебароӣ, чунки ду дарвозаи варзишгоҳро мекушоданд ва хело мушкил буд аз он ҷо баромадан. Ва бояд гуфт ки дар ин варзишгоҳ LED экранҳо оварда бояд шавад, яъне агар дида бошед дар дигар давлатҳо LED экран, яъне дар ана ҳамин қисмати варзишгоҳ LED экран, яъне LED экран чист, яъне рекламаҳое ки мебароянд аллакай баннер нею LED ҳастанд. онҳо дар компютер барнома онҳоро мезанӣ ва реклама баромадан мегирад. Инчунин дар қисмати дуюм дар ана ҳамин ҷойҳо бояд LED экранҳо зада шаванд ки беҳад зебо мегардонад варзишгоҳро, беҳад хушрӯ, замонавӣ, зебо мегардонад ва ин варзишгоҳи моро. ва аз ин ҷо, аз ҳамин ҷо, чуноне ки дар бисёр давлатҳо ҳаст, аз ҳамин ҷо бозингарҳо бояд бароянд, ба он ҷо мефароем. Бояд гуфт ки нишаст байни мухлисон хело роҳат аст, яъне масофаи калон аст. ана аз ҳамин ҷо бояд варзишгарон ба берун бояд бароянд аз ҳамин ҷо. ва бубинед ки аз ҳамин ҷо оли як сол пас дар ҳамин ҷо истода ҳамин ҷоро камера мекунем ки чӣ хел варзишгарон ба майдон мебароянд. дар ин ҷо газон, яъне алафи ин ҷо бояд сунъӣ нею, балки алафи настоящий бошад. ва ин ҳам барои футболбозон роҳаттар хоҳад шуд назар ба алафи сунъие ки аз пластмасс омода шудааст. бубинед ки чӣ қадар хуб ҷойгир шудааст варзишгоҳ, яъне логистика агар бигирем,
дар ҷоми Африкаю Лигаи Қаҳрамонҳо бояд варзишгоҳ аз аэропорт, варзишгоҳ аз меҳмонхона, варзишгоҳ бояд аз ҷое ки муолиҷа мекунанд, яъне беморхона дур набошад. Ана ин варзишгоҳ аз меҳмонхона тақрибан 500 ё 1 километр дур аст. 500 метр ба фикрам дур аст. аз беморхона бошад 1 километр дур аст. аз аэропорт бошад 3 километр дур аст, ки хело ҳам муфид аст барои варзишгоҳро. Барои чӣ? Барои он ки вақте варзишгарон аз дигар давлатҳо меоянд ба Тоҷикистон, аз аэропорт бояд то варзишгоҳ, то меҳмонхона он қадар роҳи дур набошад, чунки варзишгарон хаста хоҳанд шуд ва тақрибан дар муддати 10-15 дақиқа онҳо ба меҳмонхона мерасанд. аз меҳмонхона бошад онҳо тақрибан дар муддати 3 дақиқа ё 2 дақиқа агар дар меҳмонхонаи ҳаят ҷойгир шуда бошанд, дар муддати 2 ё 3 дақиқа ба варзишгоҳ хоҳанд расид, ки ин ҳам хело қулай мекунад кори варзишгаронро, кори одамоне ки дар ҳамин варзишгоҳ хоҳанд кор кард ва одамоне ки дар ҳамин мусобиқа хоҳанд кор кард. ин хело қулай аст, хело хуб аст ва хурсандем ки дар маркази варзиш, дар маркази шаҳри Душанбе варзишгоҳҳои бузург месозанд, на ин ки дар як канори шаҳр ки дар онҷо ба онҷо рафтан хело мушкил аст, хело душвор аст. ва беғарз аз мусобиқаҳои варзишӣ, инчунин дар инҷо бояд ба ғайр аз мусобиқаҳои варзишӣ бояд гуфт ки дар инҷо инчунин маъракаҳои идӣ дар инҷо бояд ҷашн гирифта шаванд. ана дар он қабат варзишгоҳи марказӣ ки дар онҷо бозиҳои худро тими миллӣ мегузаронад дар онҷо аст. боғи ҳайвонот, ҳаят дар онҷо аст ва кофи Наврӯз. дар он тараф бошад донишгоҳи миллии Тоҷикистон, яъне қабати қисми ҷазиравии он. ва дар ин ҷо ҷойгир хоҳад шуд ба фикрам кабинаҳои корӣ, инчунин вип кабинаҳо ва кафе, мумкин ягон қаҳвахона дар ин ҷо низ ҷойгир хоҳад шуд. агар аз ин тараф гирем, дар он ҷо осорхонаи миллӣ ҷойгир шудааст, дар он ҷо парчам, дар он тараф маркази шаҳр ва ин ҳам мост мебошад ки варзишгоҳро пайваст хоҳад кард. ду дарё аз ду тараф ду дарё варзишгоҳро иҳота кардааст ва ҳоло бошад мо ба қисми болоӣ, яъне қисми дуюмии варзишгоҳ мебароем ва мебинем ки аз он чӣ қадар аст, чӣ хела зебо аст. аз он тараф нигоҳ кардан ба тарафи варзишгоҳ. худи шумо бибинед чӣ қадар зебо аст вақте аз мебароӣ аз лесница ва мебинӣ ки дар поён футболбозон бозӣ карда истодан. рафтем бибинед чӣ қадар зебо аст. худро дар варзишгоҳ Мюнхен арена ҳис карда истодам. инро бибинед. тақрибан як сол пас аллакай дар ин ҷо пур аз мухлис, варзишгоҳ пур аз футболбоз ва онҳо дар ин ҷо бозӣ хоҳанд кард ва мо аз ин ҷо онҳоро мухлисӣ хоҳем кард. ва бовар кунед, хело варзишгоҳи бузург аст. аз берун хурд низ метобад, аммо аз дарун хело бузург аст. ин ҳам бошад аз ҳама қабати болоии варзишгоҳ. чӣ қадар дар баландӣ ҷойгир аст. мебинед ки беҳад зебост, беҳад бузург, беҳад калон. то ба ин ҷо баромадан аллакай нафасам гирифт, чунки беҳад баланд аст варзишгоҳ. аз ин ҷо тамошо кардани футбол як худ роҳат аст. агар боз дар ин ҷо тими миллӣ ғалаба кунад, ба фикрам аз ин дида чизи бузургтар нест барои варзиши мо.
خیلی زیباست. این باشد طفلی امام پس از انجام ثبت. ببینید که تگلای مانده است. همین ورزشگاه با من ورزشگاه لوکوموتیو مسکو روسیه رو در یاد می‌آورد، چون که با همین طور ساخته شده بود همون ورزشگاه. من در اون رو بودم و در همین جایها باید گفت که آب می‌فروختند، یعنی هات دوگ و شاورما و ساندویچ می‌فروختند. در اینجا نیز میشود این کارها رو بکنیم و باور دارم که رهبریت همین ورزشگاه نیز در اینجا همین کارها رو به انجام خواهد رساند. باز میشود که از همون طرف یکون رستوران گشاییم وید با شهر دوشنبه، با همون قسمت شهر دوشنبه خیلی زیبا میشود. این چنین با کسای مردم نیز پول میرود و اقتصادیات همین ورزشگاه رو نیز دستگیری خواهد کرد، همون رستوران و کافه و قهوه خانه ها. خوب دوستان، دیدید بلوگ ما رو درباره ورزشگاه و باوری دارم که با ساخته با استفاده دادن این ورزشگاه مردم ما خود رو در همین ورزشگاه با مانند خر و میمون نشان نخواهد داد، یعنی فرهنگ مخلصی رو اجرا خواهند کرد، فرهنگ تاجیکی رو نشان خواهند داد، ستول و دیگر چیزهای استادیوم رو نخواهند شکست و باوری دارم که مردم ما نیز این ورزشگاه رو خیلی خوب قبول خواهند کرد و نگاه بین این ورزشگاه رو اینچنین به دوش خود نیز خواهند گرفت. از ساختمانچیان و آدمانی که این ورزشگاه رو با عهده گرفتن ساختنش رو انتظارم که ورزشگاه رو با صفت بلند ساخته با استفاده میدهند و اینچنین از ورزشگاهان ما انتظارم که در این ورزشگاه بازی های خوبی خود رو نشان خواهند داد و این ورزشگاه برای چند نسل ما خواهد ماند و انشاءالله که باز هم از این هم زیباتر و کلانتر ورزشگاه رو نیز میسازیم. تشکر زیاد که تماشا کردید و از شما انتظارم که درباره چی بلاگ ثبت کنم.